дигар аз марг ҷои гурез нест ва ба қавли устод рӯдакӣ марги чунин хоҷа накорест хурд. ва дар ин рӯзи видои устод Симин ман ба тамоми мардуми адабпарвари Эрон, ба пайвандони устод Симин, ба ҳамаи адибони ҳамсафи устод Симин аз номи адибони Тоҷикистон изҳори тасаллият мекунам ва умед дорам ки хонаи охирати эшон пурнур бошад ва хокшон нарм бошад ва ҷошон дар ҷаннати барин. дар Тоҷикистон Симинро бисёр дӯст медоранд ва эҳтиром мекунанд. Сад афсӯс ки устод Симин ба Тоҷикистон наомад. агар мо ба ҳисоб бигирем, тақрибан ҳар рӯз сухани Симин аз тариқи садо ва симои Тоҷикистон садо медиҳад. дубора созамад ватан, агарчи бо хишти ҷони хеш, ба сахфи ту сутун занам, агарчи бо устухони хеш.